салом дӯстон, айни замон дар ваданасоз қарор дорем. Ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Дар инҷа чораҳаи ваданасоз ва аз ин тараф поён мефурем ро ба сӯи донишгоҳи аграрӣ, тиббӣ, омӯзгорӣ ва тарафи ЦУМ ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Манамин маҷмӯаи истиқоматии зебо ва бузург ҷойгир мебошад. Якум, дуюм блок неву, сеюм блок дар ҷойгир аст. Худи бино аз 17 ошина иборат мебошад. Хонаи фурӯшимон дар 14 ошинаш ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. ва дӯстони азиз, ширкати сохтмоние ки Манамин биноро мебардорад, ширкати сохтмонии меҳансоз мебошад. Ширкати нав нест дӯстони азиз, бениҳоят як таҷрибаи калон дорад ва яке аз беҳтарин ширкатҳои сохтмонӣ ба ҳисоб меравад. дӯстони азиз, Манамин сохтмоне мебошад ки ширкати сохтмонии бардоштагиаш. дӯстони гиромӣ, ҳамак яке аз беҳтарин домҳои шаҳр мебошад. дӯстони гиромӣ ва худи ҳамин маҷмӯаи истиқоматии зебо Манамин бино мешавад. дӯстони азиз, марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 48 метри квадратӣ мебошад. дар 14 ошинаи бинои навастройка. худи бино аз 17 ошина иборат мебошад. дӯстони азиз, ҳамаи хона бо ғишти пухта сохта шудааст ва ин хона 4 та треза дорад. дӯстони азиз, трезаҳояш раи калонро нигоҳ мекунад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. аз ин тараф дӯстони азиз, донишгоҳи аграрӣ, чораҳаи севернӣ, донишгоҳи тиббӣ, донишгоҳи омӯзгорӣ ва ЦУМ маркази шаҳри Душанбе минтақаи беҳтарин аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад ва худи хонаам чӣ хеле мебинед, ҷои 4 та треза ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат. ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, айни замон хонаи оли перегородкоша накардагиам. худи перегородкои хона, яъне тақсимкунии ҳар як ҳуҷра, баъд аз он трезаҳои асосӣ, худи трезаҳои хона ва дари асосиро ширкати сохтмонӣ аз ҳисоби худаш часпонда баъд аз он ба харидор месупорад. дӯстони азиз, барои ҳамин ҳозир ба шумо як варианти тайёрро нишон медиҳем. варианте ки аллакай ширкати сохтмонии худаш тақсим кардагӣ ҳаст ва донед ки ин хонаам ҳамин хеле тақсим мекунад. як чанд рӯз пас аллакай перегородкои ин ошонаам вақташ мерасаду ҳамашро тақсим мекунад, трезаҳои асосиам мечаспонаду дари асосиам мечаспонад. барои ҳамин ҳозир варианти тайёрро ба шумо нишон медиҳем, баъд аз он нархи хонаро эълон мекунем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, дар бино 2 талиф мешавад. ва дӯстони азиз, мана ҳамин гуна планировкаи хона мебошад. дар инҷо ҳамом аст. дӯстони азиз, дар инҷо ҳоҷатхона, дар инҷо боз як кладовка ҳаст, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона. дӯстони азиз, мана ҳамин гуна хонаҳоро тақсим карда ширкати сохтмонӣ ба шумо меспорад. дӯстони азиз, ягон маблағи иловагӣ дигар намеспорем. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ҳамаш дӯстони азиз таваққуфгоҳ мешавад ва дар болояш детский площадка. ва дар ин ҷо ошхона ҳаст, дараш маҳкам мебошад. тақрибан 2 ба 2.9 мебошад. дӯстони азиз, нархи хона бошад дӯстони азиз 402 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва соҳиби хона, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида маслиҳат кунед. дӯстони азиз, ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ёки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.